ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. ман инҷа барои фарзандо субҳона омода карда истодаам. ман Никаша ба ҳаматон як рӯзи пурбарор хоҳонам. имрӯз рӯзи шанбе аст. ҳозир равғанаш об мешавад ва фарзандон субҳона мекунанд. барои овозон бахшиш мо ҳам мамон гирифт шудем. тамошобинони азиз, инҷо соҷида келинаки ман булочкаҳои болаззат омода кардааст. ҳатман барои шумо рецепташа навор мекунем. полный рецепташ ки ягон рӯз хати соҷида тайёр мекунем. конякча гирифта шикан соҷида тунш нишон дем. О, молодец. Ана тамошобинони азиз, булочкаҳои болаззат омад. барои полдник, барои кӯдакҳо тайёр кардааст. хамирашам беҳад хамири нежный, воздушный шудааст. ҳамаатона нами хел келини нағз барасонад худованд. келини ба дасту по, пазанда, ҳамаи худованд нияташ барасонад. инҷо бошад тамошобинон, астинка лимон майда карда истодааст. соҷида булочка пухта истодааст. ҳама бо кори худ машғул. апа ва хоҳарони азиз, инҷо ман посилка қабул кардам аз Тоҷикистон. ҳозир савғотиҳои Тоҷикистона якҷоя распаковка мекунем. ин савғотиҳое барои ман як фарзандхондам аз Тоҷикистон равон кардааст. Шаҳнозаҷон ном дорад. ҳазор раҳмат Шаҳноза. Всем привет! Всем привет, с вами сегодня музей Лада 4G. Давай я Вот туда. Привет! ин тӯҳфаҳо аз фарзандхонди ман Шаҳноза аз Тоҷикистон равон кардааст. ана ин кросовки барои Настя, ана ин шимо барои Лёня ва Ҳасан Ҳусейн барои бачаҳо. мана михел начос дорад, сифатҳои беҳтарин дорад. ҳазор раҳмат якбор дигар Шаҳнозаҷон. ана ин костюм бошад барои ман. шимашкати ана ин бошад барои Малика. ана хел лонг слив ва баъдан якчанд намуд духи духтаро, духиҳои дубайски. дайте мне я покажу. ана ин хел шейк, ҳаяти, ана ин якчанд намуд. ва тӯҳфаи асосии духтаро, ана ин гӯшвори як аҷоибот. ба наздики ман зодрӯз дорам. барои ба зодрӯзи ман ана михел гӯшвор равон кардааст. ва куртаи штапел духтаро. ҳозир Настя нишон медиҳад. Настя, покажи на себе. Давай, так. ана духтарои азиз, куртаи беҳад фасон, ҳамин хел материалаш мулоим. ана бо якчанд намуд духи духтаро. Как раз тебе, Настя? Ну как? Нравится? Да. ана хоҳарони азиз, хамири пирог омода шуд, баланд шуд. дидагӣ будеда аввал хамир хел баланд шудагӣ набуд. акнун вақти тайёр шуданаш ҳами хел воздушный мешавад. инҷа бошад тамошобино булочка омода кард соҷида. соҷида келинам тамошобино. баъзеҳо арӯс менависанд. арӯс ин вақте ки мисол домоду арӯс гуфта гап мезанед, арӯс мешавад. ба фикрам ки келин мешавад. вақте ки хуштоман дар бораи келин гап мезанад, келин мешавад. арӯс не келин мешавад. хай нодуруст бошад дар комментария нависед ки гапои ман нодуруст. кани шикан чи соҷида якташа. ина бинед қабатҳояш пухтагии духтаро. ин булочка аз хамири нон барои бутерброд, барои мактаби бачаҳо бутерброд мекунем.
زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستیست یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن، زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی، زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زنده مانی یا نمانی، من ندانم زندگی چیست، این سوالی که ورا صدها جواب است، من ندانم. Буква Б. Б. اینجا با праздники ملکه اومدیم تماشاگران. من خودم برای فرزندام همین استفاده میبرم و فکر میکنم که همین بهد مسئولیت خوب میشود برای مادران وقتی که حاضر سیزونی گریپ و سیزونی کسلی ها سر شدگی برای کودکان خصوصا همین ویتامین الفاویت خریداری کردم برای ملکه در ویتامین ساشه، یعنی در درونی همین پاکتیک
анамихел порциони кардагӣ ин аз 1.5 сола то 3 сола малика наметавонад хӯрдан таблеткаҳоя. Барои ҳамин ман аз ҳамин порошок заказ кардам, харидорӣ кардам. ҳозир ман нишон медиҳам. Ин беҳад қулай барои модарон. Ана ин барои пагоҳи рӯзӣ, барои нисфи рӯзӣ ва барои шом. Вақти пеш аз хӯроки шома истеъмол кардан ҳамин мисол рақами 3 навиштагӣ метиҳед. Беҳад удобне. Ва барои аз 7-8 сола боло бошад ана ин хел ана алфавит сезон простуд для детей с 3 до 14 лет аз 3 то 14 сола. Ва ина ман тамошобино модарони азиз бо тавсияи педиатрамон гирифтам. пештар ман пиковид медодам барои фарзандо вақти ҳамин сезони гриппа, лекин ҳозир гуфтанд ки ҳамин алфавит беҳад витамини нағз гуфтанд. Барои чӣ? Барои он ки масалан барои саҳари алоҳида таблетка, барои нисфи рӯзӣ, барои бегаҳӣ, барои он ки як намуд витаминҳо ҳаст ки вақте ки саҳарӣ истеъмол мекунед ҳамон вақт усваиватса мешавад, яъне таъсир мекунад. баъзе витаминҳо ҳаст ки нисфи рӯзӣ истеъмол мекунед баъд таъсир мекунад. Барои ҳамин анамин таблеткаҳои витаминҳои алфавит беҳад удобне. Ва баъдан барои иммунитети кӯдак аз анамин полиоксидони харидорӣ кардам. Бошад барои иммунитети кӯдака мустаҳкам кардан аз ҳамин полиоксидони харидорӣ кардам. Иммуномодулятор, антиоксидант и детоксикант, яъне вақте ки кӯдак шамол мекашад бисёр антибиотик истифода мебарем. Антибиотика аз организми кӯдак мебурорад, антиоксидант ин ҳамин. Баъд пешакӣ мегӯям ки духтаро ман педиатр нестам, ман ягон мисол шумо маҷбур намекунам, просто ман ҳамин маслиҳати духтур кати манам ҳамин чизо харидорӣ кардам, просто шумо кати таъсир кард кӯдаки ман ҳамин фоида кард барои кӯдаки ман, барои ҳамин барои модаронам тавсия метиҳам. Яъне ин полиоксидони ҳамчун барои мустаҳкам кардани иммунитет модарон бронхомонал истифода мебаранд. Бисёр чизи таблеткаи нағз динам барои иммунитета мустаҳкам кардан. Лекин педиатри мо гуфт ки полиоксидони беҳтар аз бронхомонал гуфт, барои ҳамин ман аз полиоксидони харидорӣ кардам. Ана ҳамин буд духтарои азиз маслиҳати ман барои модарон. Заказома аз Фаберлик гирифтам ва барои шумо ҳозир абзор мекунам. инҷо ман заказома аз Фаберлик гирифтам ва дар комментарии охирон як хоҳар навиштагӣ буданд ки чизҳое ки шумо ҳозир барои мо тавсия метиҳед ин чизҳои важне не, ин чизҳои яъне чизҳои зарурӣ барои зиндагӣ не. Хоҳарони азиз, ман ягон вақт нагуфтам ки ин чизҳо зарурӣ барои зиндагӣ, бе ин ҳаёт намешавад. Не духтаро, ман танҳо чизе ки ман дар Фаберлик кор мекунам ва ҳамон чизро барои шумо тавсия метиҳам. Чизҳое ки барои ман писанд омадагӣ ҳамон чизҳоро тавсия метиҳам. Масалан барои посуда шусан ана ин геле ман ҳама вақт тавсия метиҳам, барои он ки дар мағозаҳо аз инам қиматтар аст. Гел для душа беҳтарин, нархаш беҳад нархи дастрас кати, барои ҳамин барои шумо тавсия метиҳам. Гел для душа барои мардҳо ман барои Рустам ҳама вақт аз ҳамин харидорӣ мекунам. Ҳамин хел ана ин бошад шампуньҳои новинка. Ана ҳамин хел хоҳарони азиз, и мыло покажи Настя. Ана ин собунҳои новинка хоҳарон, нархҳои дастрас кати. Собун ҳозир магазин ба ҳамин магазин ба собуни аз ҳама арзон 90 рубл духтаро. 90 рубл ва фикр мекунам ки нархҳои нағз кати ҳамин Фаберлик ба мебиёрад. Ана касе ки регистратсия карданӣ бошад, марҳамат ба командаи мо номнавис карданӣ бошад, нависед дар WhatsApp-и ман, якҷоя дар як команда кор мекунем. Ана ин бошад духиҳоям нархи бисёр дастрас кати. Ман барои падарка мегирам, барои мисол духтаро мегирам. Анамин мурмур, духии мурмур ҳамин хел бӯи нежный дорад. Барои подростковый возраст, яъне ҳамин Настя ва Маша аз ҳамин истифода мебаранд. Ана ин бьюти кафе беҳад духии нағз. Духии легенд ҳозир аксия кати омадагӣ. Акваспрей, освежитель для воздуха. Ҳамин чизҳои ман аз Магниту, аз магазинои мисол гипермаркетҳои калон намегирам, худам заказ мекунам. Аз Фаберлик бо скидкаи 20% кати ёки 26% кати. Барои ҳамин ман ягон маротиба нагуфтам ки ин чизҳо зарурӣ, бе ин чизҳо ҳаёт нест. Ана ин бошад туш духтарои азиз, туши беҳтарин. Нархашам нархи дастрас кати. Ягон чиз агар бароятон писанд омадагӣ бошад, нависед, дар борааш маълумот метиҳам. Агар коркарданӣ бошед, марҳамат нависед, якҷоя кор мекунем. ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان مادر برات بمیره قربان
جانی خواب بینازم خواهم همیشه بی